ассалому алайкум тамошобинони азиз, шодазон ҳастам ки бо мо ҳастед ва видеои навбатии моро дастгирӣ карда истодаед. ҳозир ман мехоҳам барои шумо анамин намуд паплиноро нишон диҳам. И паплинои ламиражи, яън ламиражии тунук тобистона, ламиражи резинкабари неву паплиниш марҳамат бинед, и камакак блеск дора ва беҳад хушрӯвай материалош ғавсай. аз паплин дам ғавстаракай. ина марҳамат паплинои хушрӯ нусхои нав, ино нархошон ҳархелаян. 195 сомонаш ҳастай, 170 сомонаш ҳастай. набинед кадомеш ки ба шумо дар кор аст, метавонед ки нависед. то охири видеоро тамошо кунед. инчунин паплинои 65 сомонаи вишивкадорам ҳаст, мебинед ва агар хоҳед омада харидорӣ намоед. инавора ман аз корвон тарафи пажарка 1/12 дюймрият ба навор гирифтагӣ ҳастам. метавонед омада ҳамин чизора бинед аз наздик, ҳамин матоъҳоро бо нарх наво карда ки ҷое ки арзонтарай харидорӣ намоед. ана ино мисол 170 сомон бо ҳаст. ана ин намудош ёшам ҳамин хел то охира вишивкаяй паплини нағзай. дӯстони азиз, вишивкашам бинед чӣ хел ғавси хушрӯ задагиай. 3 рангаш мондагӣ будай. тамошо кунед ва баъдан метавонед ки омада харидорӣ намоед ё ин ки аз мо дархост кунед. мо тавассути почта ба шумо равон мекунем ба Русия. асосан мо ба Русия равон мекунем. иҷада дӯстони азиз, анамин намуд паплино иноям ҳамин хел вишивка доранд. 65 сомон 3 метрш. вишивкашон бориктарай, вале паплинаш паплини нағзай. агар хоҳед аз ин намудо гиред. озир ман аз наздик бо нишон метиҳам. метавонед ки хубтар тамошо карда интихоб намоед. ина бинед анамин ранг оранҷеви баландай, вале дар анамин видео хушрӯ омадагӣ нест рангаш. поёнаш анамин хел вишивкаи борик омадагиай. паплиншам паплини нағзай. дӯстони азиз, безеб нест. мисол барои ин нарх паплинаш нағзай. ино ҳам барои платья духтан, ҳам барои намин куртои милли духтан беҳад хушрӯ меброя. ин намудаш боша бирӯзови рангай. иям анамхе ваяй попов баринай вишивкаям хел ози бо дигар рангошам ҳаст. тамошо кунед. ана марҳамат. и зардаш ба фикрам 70 сума буд. бо намедонам. бохтон бозор биёед. дӯстони азиз, дар Тоҷикистон бошед, аз наздик бинед, арзонтар ёфтед аз ягон нуқтаи савдо, аз он ҷо харидорӣ кунед. дар ҳар видео ман огаҳ мекунам ки пеш аз харидорӣ намудан як бори дигар нархҳоро дида муқоиса карда сипас харидорӣ намоед. ӯ шахсоне ки мисол дур аз ватан ҳастед, хоҳед агар мо доставка мекунем, хоҳед мисол сурат гирифта ба наздикон равон кунед, то ин ки барои шумо анамин паплини дилхоҳтона дарёфт кунан осонтар шава барои ва ё ки шумо мисол чӣ намуд паплин ва ё чӣ намуд куртавориро интихоб кардагӣ ҳастед. иҷада бо ҳаст анамин намуд паплино. иноям беҳад нағзан. нархҳои ино дӯстони азиз аз 330 сомон то 360 сомон ба фикр ман хелай нархошон. хушрӯтар тамошо карда аз наздик бо омада метавонед интихоб намоед. ана инора бинед чӣ хел рангҳои хушрӯ доранд. ино бечхолан. ҳами чун такшон ваяй ласияй. материалаш ласияй наметобад. мисол бечхол метавонед ки ина курта дузонда ба бар кунед. анаи болобудагиёш боша дутаи аввал сиёҳ ва фиолетовиш боша. ино сеточниян. 320 сомон и либосаш ҳамроҳи чихолай. вая чихол медӯзи. розови яъне фиолетови дига боша бо зард. иноям ҳамхе тагошон ласияй. ин  ино бе чихол пӯшида мешавад. нархи ино камака қиматтаракай. 320 сомон. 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 320
марҳамат ин нусхаҳоро тамошо кунед. Агар дар кор бошад нависед. бо инчунин ҷада ҳаст анами хеле нусхаҳои нав, нусхаҳои хушрӯ аз паплинои вишивкадор. пурратар хостум барои шумо нишон диҳам, то ин ки ба ҳазур тамошо карда паплини дилхоҳтона ё ин ки куртавории дилхоҳтона интихоб намоед. дӯстони азиз, рости гап бисёр хоҳишҳо мекунанд барои мебелу дигар чизҳо барои ба навор гирифтан. иншаалло ки кӯшиш мекунам ба навор гирим. рости гап рӯзҳои охир хеле вақти кам дорум. барои ҳавай камакак дертарак шуда истодааи амин наворои мо. интизор бошед, ҳатман мо анамин дархостои шуморо иҷро мекунем. ҳамун дархостое ки мисол савдогаро иҷозат диҳанд ҷошона ба навор гирем. албатта ки ба навор гирифта нарху навоша пешниҳод мекунем. барои ҳавай ҳар як видеое ки ман нишон метиҳам дӯстони азиз, ма гап мезанам ки якбор бозора муқоиса кунед нарху навора ва ҷое ки арзонай аз анамуҷа харидорӣ кунед. зеро ки на ҳама вақт ман метавонам ки видеора аз оптовӣ ба навор гирам, зеро иҷозат наметиҳанд. ана ин намудош боша бо ҳаст ламиражи дизайнерски сангчо паплинои вишивкадор беҳад хушрӯанд. чӣ хеле ки гуфтам нархошон инора ҳар хелаяй аз 100 ин намудо аз 170 сар мешава то 200 сомона. ина бинед. агар касе харидорӣ кардан мехоҳад, ман нархи донаша гуфтаистам, ёдовар мешавам. агар касе харидорӣ кардан мехоҳад, метавонед ки дар анамин вай ман нависед дар ватсапи ман. ма бо пурратар мефаҳмонамтона ки нархи оптомда мисол чандиян. ино метавонед барои савдо, метавонед барои хутон харидорӣ намоед. бинед беҳад паплинои нағзанд. рангошонам бисёр рангои хушрӯ. интихобшон беҳад васеъ аст. касоне ки мехоҳанд дар тоҷикистон бошед дӯстони азиз, биёед корвон тарафи корвон сити анамин таги навесо дуюм ряд бисёр мағозаҳо ҳаст, бисёр дуконҳое ҳаст ки анамихе паплинои хушрӯи вишивкадора ба фурӯш гузошта шудаанд. вале афсӯс ки на ҳамаша ма ба навор гирифта метавонам, то ин ки шумо боз ҳам интихобтон васеътар гардад ва анамин куртаи дилхоҳтона ба ҳазур интихоб кунед аз анамин видеоҳои мо. вале ба ҳар ҳол анами қадаре ки тонистам ба навор гирифтаам. бинед рангошон, анами рангора бисёртар харидорӣ мекунанд. сери ҳаст, баъд анами хел рангои коричневира аз